ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва оғоз мекунем аз прогнози Глове Тейшера дар муҳорибаи унвони вазни худ ки байни Ян Блахович ва Магомед Анкалаев баргузор мегардад. ман фикр мекунам ки Анкалаев ғолиб мешава, аммо Блахович рақиби маккор аст. ман фикр кардам ки Исраил Адесаня ӯро шикаст дода метавонад, аммо Ян нишон дод ки бо рақибони зарбазан хуб кор карда метавонад. ва ман фикр мекунам ки Анкалаев низ дар аввал зарбазан ва баъд гӯштингир аст ва гӯштинги Анкалаев хубтар аст ва ӯ метавонад ки Блаховичро ба замин афтонад. Анкалаев рақиби хеле бақувват аст. дар ин муҳориба любой тай аз онҳо ғолиб шуда метавонанд, аммо ман ғолиб Анкалаевро интихоб мекунам, гуфтааст Тейшера. хотиррасон мекунем ки худи Глове Тейшера Ян Блаховичро маҳз дар замин шикаст дода буд ва камарбанди ӯро соҳиб шуда буд. барои ҳамин чӣ гуфтанашро медонад. бояд қайд кард ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни Ян Блахович ва Магомед Анкалаев аллакай шаби 10 декабр дар турнир UFC 282 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо давом мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. мураббӣ ва менеҷери Чарлз Оливера Диего Лима хабар дод ки онҳо аз реванш зидди Ислам Махачев отказ карданд. вақте ки ба мо муҳориба бо Махачевро пешниҳод карданд, мо гуфтем ки дар Бразилия бо ӯ ҷангидан мехоҳем. ва як ҳафта баъди муҳориба дар турнири UFC 280 онҳо бо мо ба алоқа баромаданд ва ба мо реванш бо Махачев дар Бразилия моҳи январ пешниҳод карданд. ин рафтори онҳо хеле хуб буд ва мо ин чизро эҳтиром мекунем. мо хуб суҳбат кардем. ин реванш баргузор мегардид ё не танҳо аз мо вобаста буд. онҳо қарори моро интизор буданд. ман оиди ин чиз бо Чарлз суҳбат кардам. Оливера осеб надошт, аммо рӯҳан ӯ омода набуд ва ин чиз аз қувваи ҷисмонӣ дида муҳимтар аст. Чарлз ягона ҷангоре ҳаст ки дар давоми як сол бо ҳамаи ҷангоарони топ 5 муҳориба гузаронидааст. одатан чемпионҳо пинҳон мешаванд ва дар як сол як муҳориба мегузаронанд, аммо Чарлз ин гуна ҷанговар нест. лекин муҳориба дар Бразилия хеле наздик буд ва мо қарор баровардем ки Чарлз бояд ки истироҳат кунад, гуфтааст Лима. ва дӯстон, ман фикр мекунам ки онҳо кори дуруст карданд ва бояд ки Оливера истироҳат кунад ва баъд соли оянда метавонад ки бо қувваи нав ба октагон баргардад. чемпиони вазни миёна UFC Алекс Перейра ба ситораи UFC Ҳамза Чимаев визв дод ва муроҷиат карда гуфт ки барои муҳориба розӣ шав ва аз муҳориба нагурез. Ҳамза Чимаев дар вазни ним миёна ҷангидан намехоҳад, чунки ӯ бе муҳориба дар ин вазн довталаби навбатӣ мешавад. лекин агар ки ӯ дар вазни ним миёна муҳориба гузаронида шикаст хӯрад, пас ҳамаи чизро аз даст медиҳад. худи ҳозир аз ҳама варианти хуб барои ӯ ин муҳориба зидди ман дар вазни ним вазнин аст. ҳамза, бас аз гурехтан, биёи корро кунем, гуфтааст Перейра. ва дӯстон, дар ҳақиқат Ҳамза Чимаев дар вазни ним миёна довталаби навбатӣ аст ва ӯ метавонад ки танҳо реванши Леон Эдвардс ва Камару Усманро интизор шавад ва баъд бо ғолиби муҳорибаи онҳо муҳориба гузаронад. аммо савол дар он аст ки чӣ қадар вақт ӯ бояд ки интизор шавад. аз ҳамин сабаб Ҳамзат мехоҳад ки дуюм имконияти худро истифода бурда бо чемпиони вазни миёна Алекс Перейра муҳориба гузаронад. лекин чӣ гунае ки мебинем Перейра бо ӯ танҳо дар вазни ним вазнин ҷангидан мехоҳад. барои ҳамин акнун Ҳамзат ва дастаи ӯ бояд қарор бароранд. онҳо ё муҳорибаи Усман ва Эдвардсро интизор шуда бо ғолиби онҳо меҷанганд, ё ин ки бо Перейра дар вазни ним вазнин, ё ин ки риск карда дар вазни ним миёна боз як муҳорибаи дигар мегузаронанд. ба ҳар ҳол мо ба Ҳамзат муваффақият хоҳонем ва ба шумо низ ҳамчунин. дӯстон, ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.